майдони парчами миллӣ дар ноҳияи Муъминобод. ин макон 5 моҳи пеш аз сӯи президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон боз шуда буд. ҳоло дида мешавад ороиши он вайрон шуда заминаш нишастааст. ҳамагӣ пас аз 5 моҳи сохта шуданаш. раиси ноҳия гуфт ки комиссияи ҳукуматӣ ҳоло майдони парчамро расман қабул накардааст. дар ҳақиқат ҳар як корҳои сохтмоние ки ба анҷом дода мешавад ва як сол ура мебинанд, меистанд, мисол ура бояд борон бабина, барфа бабина, вай шиштан дорад, вай ҳамон кафелошҳои шидан дорад. ин масъаларо мо баррасӣ кардем. аслан дар ин майдон мебоист бинои истиқоматӣ баланд ошёна сохта мешуд. маълум нест чаро шитобкорона ин нақшаро ба ҳам заданд. хандақи таҳкурсиро аз хок пур карданд ва майдони парчамро сохтанд. ҳоло сокинон мегӯянд ҳамин саросимагӣ сабаби зуд вайрон шудани иншоотҳои навсохт мегардад. ба гуфтаи онҳо дида мешавад ки пояи 45 метраи парчам низ каҷ шудааст. аммо дар ҳукумати Муъминобод гуфтанд поя мустаҳкам ва каҷшавии он ғайриимкон аст. вай поя ҳеҷ мумкин аст барое ки поя дар асоси талаботҳои анамин вай меъморӣ сохта шудагӣ барое чун аз аввал сар кардани ҳамин корҳои сохтмонӣ ма дар якҷоягӣ бо амин муовини соҳаи сохтмон будан Мирзо Низом мо якҷоя будем ки ягон ҷои уда мисол ё ба саҳлангорӣ роҳ додагӣ нестанд. поя каҷала намешавад. майдони парчам дар Муъминобод аз 601 гектар иборат аст. онро ширкати Ҳасанбегӣ бо сармояи ҳукумати вилояти Хатлон сохтааст. дар ҳукумати Муъминобод дақиқ намегӯянд барои сохтмонаш чӣ қадар маблағ сарф шудааст. ин пояи парчам дар ноҳияи Муъминобод қарор дорад ва 5 моҳи пеш аз сӯи президент бозкушоӣ шуда буд. аллакай дида мешавад ки сангҳои ороишии пояи парчам тахриб шуда ва бештари он корношиам гаштааст. сохтани пояҳои парчам баъд аз он сар шуд ки дар душанбе пояи 165 метрӣ бунёд гашта муддати баландтарин парчами ҷаҳон ном гирифт. баъдан парчамсозӣ дар шаҳру ноҳияҳо ба мусобиқа табдил ёфт. ҳоло дар ҳар шаҳру ноҳия майдони парчам ва нишонро дидан мумкин аст. дар ифтитоҳи ҳар кадоми он раҳбари кишвар ширкат кардааст.